салом, ба ҳама боз як бозии дигар барои пул коркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Бозиро мекушоем ва дар инҷа мо бояд ки забонро интихоб кунем. Се намуди забон ҳастай: англисӣ, испанӣ ва португалӣ. Ман забони англисиро интихоб мекунам ва сейфа интихоб мекунам. Дар инҷа стрелкаи барра зер мекунем. Yes, I agree зер мекунем. Поёнда галочкаро мемонем. Go to game зер мекунем ва тамом, мо регистратсия кардем, метавонем пулкор кунем дар ин бозӣ. Барои пулкор кардан play now зер мекунем. Мода бозиро нишон медиҳад ва инҷа нишон дагад ки шумо мегӯяд 10 рақамро инҷа интихоб кунед. Ва ин ҳама рақамҳоро ҳозир интихоб мекунам: 1, 14, 26, 42, 52, 54, 68, 76, 80 ва 78 ман интихоб кардам. Ва рақамҳоро ки интихоб кардем submit зер мекунем. Мо дар реклама нишон медиҳад, рекламаро тамошо мекунем, маҳкам мекунем рекламаро ва ина баланси ма 200 шида. Агар мо бихоҳем ки бо дополнительни 6 та дигар рақам интихоб карда битавонем пулкоркунимо зиёд шавад, click to watch видеоро зер мекунем. Мо дар реклама нишон медиҳад, рекламаро тамошо мекунем, маҳкам мекунем рекламаро ва мо метавонем бо 6 рақами дигар иловагӣ бигирем. Ин ҳама рақами 3, 12, 17, 41, 27, 32 ва ҳамин рақамҳоро ман интихоб кардам. Як бор дигар бо submit зер мекунем. Бо он хел мо дар реклама нишон медиҳад, рекламаро пропускат мекунем. Як бор дигар рекламаро пропускат мекунем, маҳкам мекунем рекламаро. Баланси ма 279 шид ва ҳамин хел мо пулкоркунимо зиёд кардан мегирем. Дар инҷа бошад нишон додесае ки баъди 4 дақиқаву 44, 43, 4 дақиқаву 43 сония бо шумо метавонед бозиро давом бидем ва ждат мекунем ки вақт бучад. Вақте ки бучид бо дуюм бора бозимона давом медиҳем. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Аз тарафи дасти рост угли боло коробкачаро интихоб мекунем. Дар инҷа мо видео тамошо мекунем, пулкор мекунем. Барое ки видео тамошо кунем, вача зер мекунем. Мо дар реклама нишон медиҳад, рекламаро тамошо мекунем, маҳкам мекунем рекламаро ва ина ма 79 танга кор кардам. See all интихоб мекунем. Дар инҷа details интихоб мекунем ва инҷа нишон медиҳад ки мо кадом рақамҳоро интихоб кардагием. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Ин барнома реферални силка дорад ва ҳамин силкаро копировать кунем, дӯстонмонро рӯй кунем, то 4000 тангаро кор мекунем. Дар инҷа то 4000 нишон додагиа, аммо вақте ки инҷаро бихонем то 5000 нишон додагиа. Ина мо метавонем вақте ки ба силкаи мо регистратсия кард, 1000 танга то 5000 тангаро кор кунем. Барои силкаро копировать кардан кнопкачаи чоркунҷаи кабута зер мекунем, силка копировать мешавад. Ҳамин силкаро дӯстонмонро рӯй мекунем ё ки значоки поделитсаро зер мекунем. Метавонем бо воситаи социални сетиҳамон силкаро дӯстонмонро рӯй кунем. Complete the offers ва поёнишда see all навиштагиа, see all зер мекунем. Дар инҷа бозиҳову барномаҳо ҳастай ва инҷа мо метавонем бозӣ кунему танга кор кунем. Take offers интихоб мекунем. Дар инҷа бозии барнома ва саволу ҷавобҳо ҳастай. Метавонем дар инҷаро бозӣ кунему пулкор кунем. Survey offers интихоб мекунем. Дар инҷа саволу ҷавобҳо ҳастай. Мо да савол метаҳем, да саволо ҷавоб метаҳем ва пулкор мекунем. Our offers интихоб мекунем. Дар инҷа бозии барнома, видео ҳастай. Агар мо як бозиро установка кунем, 5 дақиқа истифода барем, 200 танга кор мекунем. Поёнишда бошад видеои YouTube ҳастай. Ҳар як видеоеро ки мо тамошо мекунем, 5 дақиқа тамошо кардем, 2000 танга кор мекунем. Ман видеои якумшро мекушам ва дар инҷа мебинем ки чӣ хел заданиёшо иҷро карда мешавад. Start offer вина интихоб мекунем. Видеои YouTube моро нишон медиҳад. Видеоро тамошо мекунем ва видеоро ки тамошо кардем бучид, бо меоем барнома монда ва аз тарафи дасти чап угли болода нишон дагиа галочка шид, яъне пул дар баланси мо гузашта. Барои пулмона гирифтан аз тарафи дасти рост угли поён значоки кашлока интихоб мекунем. Дар инҷа нишон медиҳад ки дар кадом кашлокҳо пуломона метавонем бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, AirTM, Perfect Money, Advocash ва PayPal бигирем. Минимал каш дар Payeer хати AirTM 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.4 сомони хидмат мешавад. Дар дигар кашлокҳо бошад 1.4 USDT. Дар инҷа бошад рақами кашлокмонро менависем ва чанд қадар пуле кор кардагем дар поёнаш менависем. Withdraw зер мекунем ва пул дар баланси мо мегзарад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.